салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Elon TV. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестанд, подписатсия кунед дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. лайки бо бигира фаромӯш накунед дӯстони азиз. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд, мошини фурӯшӣ доранд, квартираи фурӯшӣ доранд, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. Бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесумай. Ина квартираи фурӯшӣ дар Бохтар, Қурғантепа, Ломоносов, дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат, нархаш бошад 210 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%, ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина хонаи замини фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, совхози Файзали Саиду шоъбаи 2 аз шаҳри Бохтар 6 километр дур, дар 9 сотиқ замин, 5 дар хона бо верандаш, плюс 2 дар хонаи пастак, аловхона, анҷомхона, баня, оғил, дарахтони мевадиҳанда дора. об свет доимӣ ҳаст, плюс 15 сотиқ замини президентӣ, боз 40 сотиқи дигар замини рӯшқа. нархи ҳамаш бошад 380 000 сомонӣ бо савдо мешавад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. дар рақамҳо WhatsApp ҳастад. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, дукомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 42 метр квадрат, нархаш бошад 135 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%, ремонти нави замонавӣ хуб карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ дар Турсунзода, 4 микрорайон, дукомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 58 метр квадрат, нархаш бошад 165 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%, ремонт надорад, айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ дар Турсунзода, маҳаллаи 2 назди Садиқи Афсона, дукомната квартира дар 8 этаж қарор дорад. 62 метр квадрат, нархаш бошад 125 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%, квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ дар Файзобод, дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 37 метр квадрат, нархаш бошад 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%, ремонти миёна дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ дар райони Файзобод, дар кӯчаи Исмоили Сомонӣ, доми 61, дукомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат, нархаш бошад 135 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%, ремонти хуби миёна дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ дар Бохтар, Қурғантепа, дукомната квартира дар 7 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат, нархаш бошад 141 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%, квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Зарафшон, 1 комната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 46 метр квадрат, нархаш бошад 158 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%, квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, 1 комната квартира дар 10 этаж қарор дорад. 53 метр квадрат, квартираро мешавад ки дукомнатааш кунед. нархаш бошад 195 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%, квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз
صاحب خانه معلومات زیاد را دسترس نمایید. یک کوارتیر فروشی در شهر دوشنبه رایون سینا یکم نتا کوارتیر در 7 مترش قرار دارد. 38 متر کوادرات نرخش باشد. 150,000 سامانی با سودا می شود. آب سوی دومی هست. حجتاش هم 800%. کوارتیر عین حال خرابکه می باشد. خریدار انیق باشد. رقم در روی اکران زنگ زنید از صاحب خانه معلومات زیاد را دسترس نمایید. از نام کانال گپ زنید به شما ان شاء الله ارزان میکنم.